ҳамдиёрони азиз, ман як кори аҷоибро дидам, ки аз тарафи бачаҳои худомон кардан. ба шумо нишон метиҳам дар бораи ана ҳамин тико. Ана ҳамин тикоро бачаҳои регар ина бинед, ки мотори мошинро инҷа моторро гирифта парт задан, моторашо гирифта парт зада, ҷоашро батарея монда электромобил кардан. Бинед о бача ҳафта шуд, ин бача ина бинед, мана ҳозир ман айдур нишон диҳам, ин тико, мана тико ҳозир ҳамин тико ҳозир истед. Мана электромобил кардан. Аку шумо монедо ҳай кунед кани. Ҳай кунед бинем амино. ҳай кунед кани. Мана ҳозир заводид мекунад. Бе овоз дидед? Овоз нест электромобил ба 70 километр мерафтааст. Зарядка мемонаду? Зарядкаш кани? ҳозир зарядкаша ман бинам. Ана бина. ҳозир ман зарядкаша нишон метиҳам. Кани дидед электромобил ягон овоз нест. Мешудааст ки ина бинед рафт на бензин дар кор, на газ дар кор. Анаку зарядкаша нишон метиҳам. Мана зарядкаш аз онҷо омадагӣ, мана симаш омада ва мана ҷои зарядкаш. Баракалло бачо, молодец. Неки хай гап нест да, ҳамин одамои рационални кор мекардагӣ, ҳам бо чормағз сохтаги одам, ҳам чормағз коридаги одам. Гап нест. Мана ин шлангои оби қатраги овардам, бинед. ҳазор метр, даҳо километр шланги оби қатраги овардаанд. Аз ин шланги оби қатраги месозанд. Ана он линчора дидед? Ана биогумусо баъд аз кирм тайёр карда гирифтаанд. Анам линчо биогумус. Трактор мани 2 рӯза накашон. Хай, раҳмат ба падарашон, оши баданашон шавад. Электромобилаш ба ман роҳат кардам. Дар пани худо бошед.